ассалому алайкум бинандагони гироми барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуротон аст. Дар студия бо шумо Меиса Атамуллоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати пешгирифтаи хеш дар ратифи дигар масъалаҳо ба масъалаи кор бо ҷавонон диққати зарурӣ медиҳад. Ин сиёсат дар шаҳру ноҳияҳо низ роҳандозӣ шуда масъулони кумиҷроияҳо бо ҷавонон пайваста мулоқотҳо анҷом медиҳанд. Онҳоро ба роҳи рости зиндагӣ, дӯстдоштани ватан, илмомӯзӣ ва дигар хислатҳои неки инсонӣ даъват менамоянд. Гузориши мо аз камиҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент алоқаманд аст ба ҳамин мавзӯъ. дар камиҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо такя ба он маъне ки ҷавонон ояндаи миллату давлатанд пайваста ба ҷавонон такя мекунанд, мулоқотҳо анҷом медиҳанд, онҳоро ба созандагӣ, бунёдкорӣ, дӯстдоштани ватану илмомӯзӣ даъват месозанд. мулоқоти навбатии насли калонсол бо ҷавонон низ ҳамин гуна ҳадафу ҳамин гуна муҳтаво дошт. имрӯз бояд мо мардуми шарифи Тоҷикистон оид ба таҳкими сулҳу ваҳдат, ҳимояи дастовардҳои миллӣ, саҳм гузоштан дар ободонии ватани азизамон ва пешгирии падидаҳои номатлуб дар ҷомеа саҳми арзандии худро гузорид. инчунин дархост карда шудааст ки бояд ки ҷавонони саодатманди ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ҳамин даврони истиқлолият ба воя расиданд бояд пайрави насли калонсол бошад. баъдан дар назди ҷавонон намояндаҳои насли калонсол бо такя ба таҷрибаи зиндагӣ сухан гуфта ҷавониро беҳтарин айёми зиндагӣ хонданд ва гуфтанд ки меҳр ба волидон, муҳаббат ба ватан, кӯшиш баҳри дониш, эҳтироми калонсолон, дурӣ ҷустан аз падидаҳои номатлуби зиндагӣ инсонро ба мақсад мерасонад. ҳар як сухани собиқадорон гӯё лаҳзаи дарс буд, дарси зиндагӣ, дарси одаму одамгарӣ. ва албатта ба ҳамин хотир буд ки ҷавонон насли калонсолро бо диққат, бо таваҷҷӯҳ гӯш карданд ва албатта бовар дорем ки сабақе барои худ бардоштанд. дар мулоқот намояндаҳои ҷавонон низ баромад карда барои ташкили чунин мулоқот арзи сипос намуданд ва насли калонсолро бовар кунониданд ки ҷавобан ба ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хуб ва аъло таҳсил намуда фардо чун мутахассиси варзидии соҳаҳои мухталиф ба халқу ватан хизмат хоҳанд кард. мулоқотро раиси комишаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон узи маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ҷамъбаст кард. дар маҳаллаи Азизободи шаҳрамон бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ аз ҷумла таҳту ҳамвор ва мунфарш намудани кӯчаҳо аз тарафи ҷамъияти саҳмии асл ва соҳибкорони маҳаллӣ идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. набзи бунёдкорӣ дар шаҳру диҳотамон бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳр идома дорад ва мисоли равшани ин созандагӣ тахту анвор ба мунфарш намудани кӯчаҳои шаҳр аз ҷумла қисмати кӯчаҳои маҳаллаи Азизобод ба ҳисоб меравад. коргарони ҷамъияти саҳмии асл таҳти роҳбарии Саъдулло Иноятов якҷо бо соҳибкорон инҷо тавассути техникаи замонавӣ қисмати зиёди кӯчаҳои ин маҳалларо мунфарш намуданд. чунин ободкорию созандагӣ албатта мардумро бетараф нагузошт. аз ҳокими шаҳр бисёр миннатдорем ки овотии гузарон мо бисёр зебо шуд. 46 сол бузур дар ҳамин гузар зиндагӣ мекунам. 46 сол бузур ҳамин гузарро ман асфалта надидам. ман раҳмат ба инҳо мегӯям ки имрӯз ин хонаҳои ман чанг намешавад, имрӯз ин бачаҳои ман озод мактаб мераванд, на пош лой мешавад, на чиз мешавад. ҳама ино ба раҳмат. ман бисёр миннатдор ҳастам ки имрӯз маҳаллаи мо асфалтпеш шудааст. раҳҳои бисёр ҳам безебу дилхарос буд, чунки хонандагони мо бисёр мушкилӣ мекашиданд ва ман бисёр ба раиси шаҳрамон Ислом Зиёзода миннатдории худро баён менамоям. ман аз номи омӯзгорони муассаса, аз номи кулли хонандагони муассаса
сипосгузории худро ба раиси шаҳрамон Исоқ Зиёзода мерасонам, ки чунин пешравиҳоро барои мо муҳайё карданд ва кӯчаҳои моро мунфаш намуданд. мо миннатдор ҳастем. мехоҳем ки Панҷшир хас ҳамахел обод бошад. Раи шаҳрбаҳ ҳазору раҳмат. 6 сол боз мардуми мо ин асфалтро надида буданд. Мана худо ва шукри Аллоҳ мекунем ки мана роҳи мо зебои обод шуд. Миннатдории мо аввалаш ба ҷаноби олӣ. баъди союз ҳама роҳҳо умуман таъмирра надида буд. Ягон вақт бутун аввалаш бад буд. Ҳамиқдар раиси маҳалла ҳалӣ шуд, чӣ шуд, ягон бебудӣ нест. яке аз сокинони кӯҳансоли 95-соли ин маҳалла бо шукргузорӣ аз ободкории созандагӣ даст ба дуо бардошт. خداوندم مشکلاتون خدا آسان کنه، سراتون آسان کنه. مندک 95 و دارهتون توی پسر کنیتون، توی دختر کنیتون، سراتون درد دنیا نبیند. خدای همه فلاکتا از سر خلق برداره شود. ای خداوندم در نامتون برم خدا جان، ارواحی ایشان بابای وشکن بودگه مدد کنند، شوی زنده تربیت کنند، خینرتون لنگرتون مدد کنند. چی نیت داریتون به چی دنیتون رسیتون. مندک 13 تا فرزند پدرش مادرش شویتون، اخوالاتون بلند شود، سراتون احسن شود. خداوندم همین دما خداوندم شماهانه پریشان نکند، سراتون احسن شود، مشکلاتون خدا آسان کند. چی نیت داریتون در نیتاتون رسیتون. ба корҳои созандагии ободонӣ дар панҷага нигриста бедушворӣ пай мебарад ки омилу шароитҳои мусоиди даврони соҳибистиқлоли кишвар ба ободии кӯчаҳо беҳбудбахшидани рӯзгори мардум мусоидат намудаву минбаъд низ мусоидат хоҳад кард. пас мо панҷакентиён бояд шукргузор аз файзои сулҳу ваҳдат ва соҳибистиқлолии кишвар бошем ки чунин пешравии комёбиҳо насибамон гардидааст. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар хиёбони марказии шаҳр бо иқдоми роҳбарияти ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофии шаҳр ва соҳибкор Кабир Собиров чанд нуқтаи нави хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифт. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши дигари барнома. дар доираи омодагиҳо ба ҷашнвораи 30-мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар хиёбони ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакии шаҳри Панҷакен бо иқдоми соҳибкор Кабир Собиров маҷмӯи марказҳои дилхушӣ, хизматрасонӣ ва нуқтаи тирпарронӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар маросими ифтитоҳи нуқтаи тирпарронӣ ки аз тарафи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Панҷакен инҷо ба фаъолият оғоз намуд, роҳбарияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ бахши ҷавонон ба варзиш ва соҳибкор Кабир Собиров ва дигарон ширкат варзиданд. воқеан дар нуқтаи тирпарронӣ барои ҷавононе ки мехоҳанд ҷиҳати омодагии дифои ҳарбӣ инҷо дар маҳфилҳо иштирок намоянд тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. ма Абдуллоев Шавкат, шаҳрванди шаҳри Панҷакент, чиқер ки мебинед мана имрӯз дар шаҳри Панҷакент боз як корхонаи барои ҷавонон сохта шуд ки дар инҷо аввалаш барои ман аз ҳама маъқул шудагиаш тир шуданд ки ин давраҳои пеш дар шаҳри Панҷакент вуҷуд дошт ва солиёни дароз ҳамин чиз набуд дар Панҷакент. аз он ки тайёрии бачагон барои ҳимояи ватани азизамон Тоҷикистон ин чиз фоидаи калон дорад. онҳо парвондана ёд мекунанд, дуруст парвондана ва барои омодагии дифои ҳарбӣ ин аз ҳама чизи асосӣ аст. ҳамзамон дар ин рӯзи фархунда аз тарафи соҳибкор Кабир Собиров ва дигар иштирокчони ин ҷамъомад боз як маҷмӯи замонавӣ велокафе мавриди истифода қарор гирифт ки он асосан барои ҷавонон пешниҳод шудааст. дар ин қаҳвахонаи замонавӣ асосан маҳфилҳои шоҳмотбозӣ, иҷораи велосипед, китобхона ва барои фармоиши хӯрокаҳои гуногун шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки ин маҷмӯъ метавонад минбаъд на танҳо барои сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен, инчунин барои меҳмонон аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон, сайёҳони дохилию хориҷӣ хизмат расонад.
ساکنان شهر باستانی پنجکن از اقدام صاحبکار کبیر صابرов به وجد آمده برای بنیاد چنین انشاءات زمانوی با عرض سپاس سخن گفتند. من اشرف امید راهبر شرکت سیاحی سیر کوههای فان در شهر پنجکن. امروز در شهر پنجکن باعث خوشنودی است که یک صاحبکار جوان و وطندوست شهر با آغاز یک قهوه‌خانه بسیار هم زمانوی و زیبا در شهر ما اساس گذاشتند. این قهوه‌خانه میتواند در آینده برای رشد سیاحی و دقت سیاحان با خود جلب نماید. من ساکن شهر پنجکن سعید الحکام هستم. امروزها باعث خوشنودی است که در شهر نمایی پنجکن یک قطار بیناهای جشنی از آن جمله بخشیده به پنجگار و 500 سالگی سر از باستان بیناهای جشنی گشوده شدند و امروز باعث افتخار است که با دستگیری صاحبکار وطنی صابرов کبیر زاکیرویچ با موافقه با جمعیت مددگار مدافع شهر پنجکن یک نقطه تیرپرانی شده شد که این هم برای جلب جوانان و ورزش و جوانان از راه‌های نامطلوب و شامل شدن به این آن گروه‌های حزب و حرکت‌های تروریستی و اکستریمیستی نگاه می‌دارد و این هم یکی از جهتی اساسی این و ورزش باشد. دوم جهتی مسئله آن است که همون جوانان رو تا دوره دعوت به خدمت حربی علاقه چی تیار می‌نماید و همچنین این هم برای رشد امروزه اجتماعیات شهر پنجکن خیلی هم سهمی باسازی می‌گذارد. واقعا افتتاح این نقطه‌های خدمترسانی برای سرجم نمودن جوانان تربیت حربی وطندوستی آنها نقشی ارزنده خواهد گذاشت. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر و شعبه معارف در سمت پیشگیری پدیده‌های نامطلوب جامعه در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 32 جماعت دهاتی اموندره ملاقات دایر گردید. گزارش خبرنگاران ما از این ملاقات آماده شده است. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکن و شعبه معارف در سمت پیشگیری پدیده‌های نامطلوب بین جوانان و نوجوانان شامل شوی آنها به گروه‌های تندرو در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 32 جماعت دهاتی اموندره با آموزگاران و والدان ملاقات دایر گردید. آن را مشاور شعبه معارف شکورов قدرت افتتاح نموده هدف ملاقات را بیان داشت و همزمان قید کرد که تربیت جوانان آینده‌ساز و دوش همه ماست. در تعلیم و تربیت درست کودکان و نوجوانان و جوانان والدان نیز مسئولند، بنابراین باید بی‌طرف نباشند. در این زمینه از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان قانون درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند به تصویب رسیده است که تطبیق می‌گردد. سپس نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکن زمان و نگاره به سخن برآمده دایر به جنایتکاری بین نوجوانان، خشونت خانوادگی، خودکشی، سودای آدمان و مقام زن در جامعه حرف زد. شعبه کار با زنان و اولیه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکن تصمیم گرفته است که طبق نقشه مشترک با شعبه معارف، پروکراتور شهر و شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر پنجکن بوده اوید به مسئله پیشگیری پدیده‌های نامطلوب واخوری سودمند با اهالی داشته باشد. بعضی از کمبودی‌هایی که از طرف برخی از جوانان و برخی از عائله‌ها به نظر میرسد امروز همه ما را روی افتاده میکند. برای همه پیشگیری تمام کمبودی‌ها یک کمر همت بسته باشیم. امروز در یک کمبودی عائلوی که در یک عائله سر میزنه باید ما بی‌طرف نباشیم. همه ما میدونیم که از بسیار عائله ها در مهاجرت مهنتی قرار دارند. بنابر نبودن یک مبلغش آنها به فدراسیون روسیه و به دیگر دولت ها برای مهاجرت برای مردکاری رفتند، ولی آنها به آن امیدند که عائله آنها در اینجا استوار است و پایدار است. بعضی از کمبودی هایی که از جانب جوان زنها و یا جوان پسران به نظر میرسد باعث تأسف است. ناظر منطقوی شعبه معارف قرابک و فرهاد
дар мулоқот доир ба татбиқ кардани қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии ҷиноят содиркунӣ байни ҷавонону наврасон сухан ронд. Котиби комиссияи ҷамъиятии ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Содиқи Мақсуд қабули Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро хеле ба маврид дониста, афзуд ки волидон ва аҳли ҷамоати деҳот бо муассисаҳои таълимӣ бояд робитаи қавӣ дошта бошанд. Мушовири шӯъбаи маориф Барот ва Шарофат доир ба риояи сару либоси мактабӣ, ҷинояткорӣ байни ноболиғон, риоя нагардидани қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аз тарафи баъзе волидон изҳори нигаронӣ кард ва қайд намуд, ки ба гурӯҳҳои тундрав бештар яке аз қишрҳои осебпазири ҷомеа ноболиғон ва ҷавонон ҷалб карда мешаванд. 2 август соли 2011 таҳти рақами 762 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба тасвиб расид. Аллакай ҳамагон медонанд, ки дар тамоми муассисаҳои таълимӣ аз рӯи ин қонун ҳамроҳи роҳбарони синф, волидайн корҳои ташвиқотӣ мебаранд. Лекин мо аз як чиз розӣ нестем, ки якчанд ҷиноятҳо содир шуданд. Мо ҷиноятҳои гузаштаро намегем. Дар ҳамин соли ҷорӣ аллакай аз тарафи якчанд ноболиғ даст ба худкушӣ задан, таҷовуз ба номус, дуздӣ, ҳомиладоршавӣ аз тарафи хонандаҳо, ҳамин воқеое ки дар шумоба шуд ҳозир ҳамеш қайд карда шудааст. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки бепарво нашаветон. алоқаи бо омӯзгорон бо мактаб зич ба роҳ монетон. беҳудаю баҳуда ба кӯчагардӣ фарзандотон мегаранд, лекин шумо назорат намебаред. ҳастанд муваффақиятҳо бисёр, аҳсан ба он омӯзгорон, аҳсан ба он волидайне ки имрӯз фарзандои худ ба нағз нигоҳ карданд. дар мулоқот мушовири шӯъбаи маориф Шукуров Қудрат доир ба пешгирӣ аз сирояти бемории коронавирус дар муассисаҳои таълимӣ сухан карда, риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштиро талаб намуд. омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32 дастуру супоришҳои пешвои миллат ба рушди соҳаи маорифро дар амал татбиқ менамоянду баҳри боло бурдани сифати таълиму тарбия ва касбият мекӯшанд. ба андешаи онҳо алоқаи қавии волидон бо муассисаи таълимӣ метавонад ба пешрафти таълиму тарбия мусоидат намояд. яке аз иштирокчиёни мулоқот бардошти худро баён намуд. ҳозир мақоми зан дар ҷомеа бисёр баланд шуд. ҳама эҳтиром мекунем. лекин ана ҳамина як хел занҳо, як хел модарҳо, як хел духтарҳо ҳамина дигар хел фаҳмидагӣ. худошон аз шавҳарошон боло мегиранд. намегӯянд ки ин баробар шивем ё якдигар фаҳм мекунем. ин корро намекунанд. ана барои ҳаваи ҷудошавии оилаҳои ёш бисёр шуд. дар Фарҷон директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32 Эсоев барои ташкилкунандагони мулоқот изҳори миннатдорӣ намуда пешниҳоди сокинони ҷамоатро арз дошт. бардошт аз мулоқот ин буд, ки соҳаи маориф дар шароити ҷаҳонишавӣ нақши калон дорад, зеро пешгирии амалҳои номатлуб дар байни наврасону ҷавонон хеле муҳим мебошад. гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷӯраев аз ҷамоати деҳоти Амондара. роҳбарият ташкилоти иттифоқи касаба ва кормандони муассисаи ғайридавлатии Оҳубара бинобар вафоти собиқ мудираи Кӯдакистон ёрбой ва ҳамроҳои андӯҳгин буда ба аҳли оила ва хешу табори шодравон ҳамдардӣ баён мекунанд. Кормандони Кӯдакистони рақами 6 ба номи модар аз даргузашти собиқ мудираи Кӯдакистон Бону Қосимова сахт андӯҳгин буда ба аҳли оила ва наздикону пайвандони марҳума изҳори тассалият менамоянд. роҳбарияти шӯъбаи маориф, кумитаи иттифоқи касабаи соҳа
ва кулли кормандони дастгоҳи шӯъбаи маориф нисбати вафоти собиқ мудираи кӯдакистони рақами 6 ба номи модар Бону Қосимова андӯҳгин буда ба аҳли оила ва наздикону пайвандони шодравон таъзия баён мекунанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷа барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ таби хушу болидаро хоҳонем. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр.